28 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли Созмони ҷаҳонии метеорология Селеста Саулоро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот масоили вобаста ба густариши ҳамкории дуҷониба ва рӯзномаи конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баррасӣ шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадрро хайрамақдам гуфта барои дастгирӣ аз ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон аз ҷумла дар самти ҳифзи пиряхҳо изҳори сипос карданд. дабири кулли Созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ дар навбати худ ба талошҳои пайвастаи Тоҷикистон ва сарвари давлати моро дар ҷодаи истифодаи об ҳамчун сарчашмаи сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ баҳои баланд доданд. бо сарпарастии Созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ ва мусоидати дигар шарикони рушд дар шаҳри Душанбе таъсис додани маркази ҳамоҳангсозии минтақавӣ оид ба яхшиносӣ пешниҳоди муҳим дониста шуд. ҳамчунин атрофи ташаббуси Тоҷикистону Фаронса 10-солаи амал барои илмҳои криосферӣ 2025-2034 ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак табодули судманди афкор сурат гирифт.